адибони Тоҷикистон ва ҷанги бузурги ватанӣ. Садриддин Айнӣ дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ 1941-1945 устод як силсила ҳикоя, очерки тарихӣ ва мақолаҳои публитсистӣ таълиф намуда вуҷуди ватандӯстони тоҷикро ба ҷӯшу хуруш овардааст ва бо сухани матину пуршӯр адовати сӯзонашро нисбат ба фашизм аланга бахшидааст. Мирзо Турсунзода шеърҳои ватандӯстонаи устод, Хайр модари азиз, Хотираи капитан, Ҳамшираҳо 1941, Сарчашмаи мардонагӣ, Ҳаргиз, Ба ҷанг 1942, Фарзанди ту меояд 1944, Достонҳои писари ватан 1942 ва Арӯс аз Москав 1945 дар солҳои ҷанг хеле шӯҳрат доштанд. Абулқосим Лоҳутӣ дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ тавассути ашъориноби зидди ҷангиаш худ халқи шӯравиро ба муборизаи зидди истилогарон даъват намуда: «Ай халқи золимкуш, қиём, дарандагонро бизанем. Мӯру офтоб, хонаи тарс озод хоҳад шуд». Ба пирӯзии мардуми шӯравӣ бовари қатъӣ дошт. Сотим Улуғзода муаллифи асарҳои бузурги Навобод, Восеъ, Фирдавсӣ, Субҳи ҷавонии мо, Ривояти Суғдӣ, Пири ҳакимони Машриқзамин, драмаи Алломаи Адҳам ва дигарон ва ғайра солҳои ҷанги бузурги ватанӣ рӯзноманигори ҳарбӣ будааст. Ҳабиб Юсуфӣ шоири ватансарои тоҷик соли 1942 ба хизмати ҳарбӣ даъват шудааст. Соли 1943 баробари омӯзишгоҳи ҳарбиро хатм кардан ӯро ба ҷабҳаи бисёр оташини Ленинград фиристодаанд. қумондони батарияи артиллерӣ буд. Дар озод кардани ҷумҳуриҳои соҳили Балтика ва Лаҳистон ширкат кард. Соли 1945 дар ҷанги бузурги ватанӣ шаҳид гардид. Абдуҷаббор Қаҳорӣ пас аз хатми омӯзишгоҳи педагогӣ муддате омӯзгор будааст. Соли 1942 ба ҳимояи ватан рафта дар муҳорибаҳои шадиди Орлов ва озодкунии Витебск мардонавор ҷангидааст. Соли 1944 аз сабаби бардошти ҷароҳати вазнин ба зодгоҳаш баргашта, чун котиби масъули рӯзномаи ноҳиявӣ ба фаъолият пардохтааст. Боқӣ Раҳимзода дар аввалин ҷамъомади ботантана ба муносибати ғалаба бар фашистон дар Сталинград душанбеи имрӯза суруди Иди зафари шоир садо дод ва ба гимни рӯз табдил ёфт. Иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ. Раҷаб Амонов аз оғози ҷанги бузурги ватанӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи шӯравӣ даъват шуда дар муҳорибаҳо ҷасурона ширкат варзидааст. Воҳид Асрорӣ соли 1938 факултаи забон ва адабиёти донишкадаи муаллимини Тошкандро ба итмом расонда, дар омӯзишгоҳи омӯзгории Душанбе муаллимӣ кардааст. Солҳои 1942-1944 сарбози ҷанги бузурги ватанӣ будааст. Шавад ҳар ҷою ҳар гаҳ боиси гуфтор асрорӣ, бигӯям ман ки воҳид буду нотакрор асрорӣ. Дили афгори аз ҷанги ҷаҳонашро ниҳон медошт, аз он афгор берун мекашид афкор асрорӣ. Низом Қосим. Ҳабиб Аҳрорӣ соли 1942 ба ҷанги бузурги ватанӣ рафта дар озодкунии Ленинград, Кёнигсберг, Дансик иштирок кардаву захм бардошта буд. Иосиф Брагинский 18 июни соли 1905 дар шаҳри Боку ба ҷаҳон омадааст. Солҳои 1940-1952 сардори сарраёсати сиёсии артиши шӯравӣ, иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ буд.
лутфулло бузургзода 28 декабри соли 1909 дар деҳаи навгилеми ноҳияи Исфара зода шудааст. Соли 1941 ба ҷабҳа рафта дар муҳорибаҳои Москав, Ленинград ва Беларусия иштирок кардааст. 12 ноябри соли 1943 дар муҳорибаҳои назди Витебск қаҳрамонона ҳалок гардид. ҳаким Карим соли 1905 дар шаҳри Хуҷанд ба ҷаҳон омадааст. иштирокчии муҳорибаҳои зидди босмачиҳост. соли 1941 бо хоҳиши худ ба хидмати аскарӣ рафта дар муҳорибаҳои шадиди Ленинград иштирок кардааст. соли 1942 дар муҳорибаҳои Старая Руссияи назди Ленинград ба ҳалокат расид. Василий Кириллов 25 октябри соли 1907 дар шаҳри Челябинск таваллуд шудааст. соли 1942 ихтиёран ба ҷанги бузурги ватанӣ рафта дар рӯзномаҳои ҳарбӣ адои хидмат карда дар озод кардани Киев, Варшава, Берлин ширкат варзидааст. Николай Лесной Семенов Николай Иванович 22 декабри соли 1910 дар шаҳри Аткарски вилояти Саратов ба ҷаҳон омадааст. иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ буда дар муҳорибаҳои назди Курск захмӣ шудааст. Эммануил Мулоқандов 2 июни соли 1912 дар шаҳри Самарқанд зода шудааст. аз соли 1903 мусахҳеҳ, баъдан тарҷумони рӯзномаи Тоҷикистони Сурх, мудири шуъбаи нашриёти давлатии Тоҷикистон буд. баъди таҳсил дар Москав боз ба тарҷумонӣ пардохт. иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ буд. Аширмат Назаров 5 марти соли 1913 дар деҳаи Нов дида ба дунё кушодааст. солҳои ҷанги бузурги ватанӣ 1941-1945 дар муҳорибаҳои Курск, Полша, Чехословакия, Олмон ҷангидааст. Фотеҳ Ниёзӣ нависандаи ҷанговари тоҷик соли 1929 омӯзишгоҳи омӯзгорӣ, баъдан Академияи омӯзгории Самарқандро хатм кардааст. аз соли 1934 дар Душанбе кору зиндагӣ намудааст. аввалҳо китоби масъули рӯзномаҳои Тоҷикистони Сурх ва газетаи Муаллимон будааст. соли 1941 ба ҷанг рафта дар рӯзномаҳои ҷабҳаӣ кор кард. иштирокчии муҳорибаҳои Сталинград буд. Низом Нурҷонов 18 декабри соли 1923 дар шаҳри Бухоро таваллуд шудааст. соли 1931 ба Душанбе омада соҳиби маълумоти миёна гардидааст. баъдан солҳои 1942-1945 дар сафи артиши шӯравӣ баҳри ҳимояи ватан ҷангид. феврали соли 1945 дар мурофиаи конфронсияи таърихии се давлати бузург Иттиҳоди Шӯравӣ, Инглистон, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ялта ширкат варзида буд. ҳамид Обидӣ соли 1911 дар деҳаи Қаратоғи ноҳияи Ҳисор ба ҷаҳон омадааст. дар рӯзномаҳои Комсомоли Тоҷикистон, барои маорифи коммунистӣ, Тоҷикистони Сурх, Васияти Ленин, Пионери Тоҷикистон, нашриёти давлатии Тоҷикистон ва трести совхозҳои ҷумҳурӣ кор кардааст. аз моҳи августи соли 1942 дар хидмати ҳарбӣ ҷанги бузурги ватанӣ буда соли 1943 баъди захмӣ шудан ба ватан баргаштааст. Арнольд Одинцов 24 сентябри соли 1913 дар шаҳри Харков ба ҷаҳон омадааст. аз соли 1942 дар ҷабҳаҳои ҷанги бузурги ватанӣ иштирок кардааст. Абдушукур Пирмуҳаммадзода соли 1940 вориди донишкадаи кинематографияи Москав шуда, моҳи июли соли 1941 ихтиёрӣ ба хидмати ватан рафт ва дар муҳорибаҳои Москав иштирок намуд. номаҳои аз фронт унвони бародараш навиштаи ӯ маҷаллаи Шарқи Сурх 1964 рақами 2, маҷмуаи Бессмертия 1965 хеле ҷолибу хонданӣ
ҷавониянд. моҳи январи соли 1942 дар майдони корзор қаҳрамонона ҳалок шудааст. муҳаммадҷон рабиев 2 майи соли 1913 дар шаҳри Самарқанд ба ҷаҳон омадааст. соли 1934 баъди хатми факултаи коргарӣ ва курси яксолаи муҳосиба ба Помир ба кор рафтааст. соли 1936 ба дастаи ҳунарпешагон ҳамроҳ шуда дар театри навтаъсиси Хорух таҳиягар ва иҷрокунандаи нақшҳо будааст. соли 1938 ба раёсати санъати Душанбе ба кор омадааст. драматурги тоҷик, иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ. муҳаммадҷон раҳимӣ солҳои ҷанги бузурги ватанӣ дар қушунҳои сарҳадии СССР хизмат кардааст. қурбоналӣ раҷаб солҳои 1942-1944 дар набардҳои ҷанги бузурги ватанӣ ширкат варзида, баъди захмӣ шудан ба зодгоҳаш баргашт. соли 2018 ин нафари охирин аз адибон иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ аз дунё гузашт. ҳоҷӣ Содиқ аз рӯзҳои аввали ҷанги бузурги ватанӣ дар муҳорибаҳо роҳбари сиёсӣ ва қумандони ротаи пулемётчиён, иштирокчии муҳорибаи Сталинград буд. дар назди Харьков захмӣ шудааст. дар ҳамин муҳориба 23 декабри соли 1942 маротибаи саввум сахт ярадор шуда муддате дар госпитал табобат гирифтааст. моҳи июли соли 1943 аз ҷанг баргашта муҳаррири рӯзномаи вилоят ҳақиқати Ленинобод таъин шудааст. маҳмуд Тӯлқун иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ буда соли 1944 баъди захмӣ шудан ба ватан баргаштааст. муҳиддин Фарҳат 7 августи соли 1924 дар деҳаи хоҷанайсавори ҷамоати ёваи ноҳияи Хоҷанд ба ҷаҳон омадааст. соли 1940 вориди донишкадаи давлатии омӯзгории Ленинобод ба номи Киров шуда аз курси саввум ба ҷанги бузурги ватанӣ рафтааст. чун сарбози қушуни пиёдагард аз Смоленск то Полша ҷангида дар озод кардани шаҳрҳои Витебск, Шауляй ва Кёнигсберг иштирок доштааст. баъди ҷанг таҳсилро давом дода мактаби олиро соли 1948 ба итмом расонидааст. баъдан муддате мудири шуъбаи адабиёту санъати рӯзномаи Тоҷикистони Сурх буда дар ҳайати таҳририяи маҷаллаи Машъал фаъолият бурдааст. муҳаррири калони нашриёти Ирфон буда дар таҳрири энциклопедияи советии тоҷик ширкат варзидааст. соли 1984 аз олам даргузашт. Зримо